Ассалому алейкум, хонандагони азиз. Мана имрӯз рӯзи душанбе. Имрӯз 1 декабр 2025 сол. Як рӯз ба мо баъд аз ҳамин интихобот дарсҳои онлайнӣ мегузарем гуфтагӣ ҳолат шуда буд. Барои шумо хонанда ман шуморо ба дарси имрӯзая тайёр карда мефирсонам. Шумоён дарси ояндаба бо вазифаи хонагии гузаштая бо имрӯза мавзӯъҳоя тайёр карда мебиётам. Вазифая тарзи онлайн ки бо ёрии WhatsApp фиристодана ҳоҷаташ не, барои он ки дарсо мо ҳамин рӯз як рӯз мешавад тамо. Дарси меомдагӣ ба бо омода гуфтан мегӯтам. Имрӯза мавзӯи мо кичине калибрдик винтовка. То 8 тузилиши мегӯд. Ин малокалибрная винтовка ТОЗ-8. ТОЗ ин худотон медонтон Тульский оружейный завод, заводи ярохсозии Тула. Малокалибрный гап ин ствола дарунаш калибраш майда. Содда кара гӯем агар ина тираша объёмаш хурд. Ман имрӯз шумоҳои ҳамин милтиқати шинос мекунам. Дарси гузаштанда мо характеристикаи общие мухтасараша гуфта будем. Имрӯз майда кара шумо кати ҳамин қисмоша мегузарем. То 8 винтовкасini иштои принципи мегӯд. Инҷанда тарзи кор кардани ҳамин винтовкаи гуфтагӣ оғунун камераға жүктөлүшү, атуу процесси жана гилзаны атылып чыгышы жөнүндө кыскача түшүндүрмө. Мо инҷа имрӯз слайдҳо ва видеоҳоя бо ёрии шумо ҳамин бо ҳамроҳи шумо дида мебироем. Инҷанда мана ТОЗ-8 общий ва яши истода аст инҷанда патронҳош, магазинҳош кити оптический прицел болошанда. Ин ТОЗ-8 ин модели наваш мегӯем ина инҷа патронаш. Ҳозир ман шумоҳо дар бораи ҳамин патронаш, дар бораи характеристикаи ҳамин милтиқа худаш гуфта мегузарам. Патронаш майда. Масса винтовки 3 кг 120 грамм мегӯяд. Вазни винтовка 3 кг 120 грамм. Дарозии винтовка милтиқ 1110 метр. Ин 1 метру 11 сантиметр гӯема мешавад. Дарозии ствол худаш. Инҷа ствол то стволни коробка инҷа ствол ҳисобида мешавад. Ствола дарозиш 64 сантиметр ё ин ки 640 миллиметр. Калибр винтовка 5,6 миллиметр ҳисобида мешавад. Анин ба хос бо ҳамин 5,6 миллиметр патрона вобаста кардагӣ. Даруни стволанда нарез шумоҳо нареза медонтон. Ман ин пневматически винтовкаҳоям дурнаша ман шумоҳо ба нарезаша нишон додагӣ. Нарез чӣ хел мешавад? Нарез за хизматаш чи? Барои чи ҳамин нарез истифода шуда наша? Ман шумоҳо ба фаҳмон додам. Инҷанда шаг нарезов мегӯяд 350 миллиметр. 350 миллиметр ин ҳар як ҳамон даврзанӣ, ҳамон дарунашанги резба мегӯем, ҳамон нареза миллиметрша нишон додагӣ. Начальная скорость пули 280-350 метров в секунду. Ҳамина суръати тир, ҳамин вақте ки мо меандозим ҳамин ствол ромада мебаровад пуля 1 секунд ба 280 то 350 метр секунда ҳаракат мекунад. Ин нисбати ҳамин фишор, давления, масалан баландида бошад агар пасттар мешавад суръаташ, ё ки пастинда агар фишори атмосферӣ, давления атмосферӣ суст будагӣ ҷо бо ин тезтар мепарад. Плюс бо шамол направлении шамол менигирад ҳамин хел. Прицельная дальность стрельбы 250 метров. Агар мо монин оптический прицел гирифта партфта стандартни прицели худаш ки агар нишон бигирем, агар машқ кардагига одам то 250 метра эффективни ҳамин вая зада метавонад мегӯяд. Чӣ мегӯяд ҳамин винтовка ки ҳамон мишен расонда метавонад. Дистанция сохранения убойной силы пули 800 метров. То 800 метра ин хатарнок. Агар мо мишен барасад, агар масалан одам ба дигар ба ин хатарнок, ярадор карданаш мумкин ё ки куштанаш мумкин одамо. Барои ҳамин то ҳамин 800 метр дистанция ҳамин милтиқа тираш хатарнок ҳисобида мешавад.
Максимальная дальность полета пули 1200-1600 метров. Агар мо ҳамин милтиқ якта тира рост андозӣ мегар, паронӣ мегар, 1200-1600 метр ба ҳамун бо ман шумо гуфтаги бо ин фишори атмосфери ба давлени атмосфери ба нигоҳ кара, ҳамин хел то ҳамин расстояния парида мерад. 1 километр, 1,9 километр ҳам зиёд ҷоба парида рафта меғелад тираш. Анасони ҳамун 1600 метр баравад, тира суръаташ гум мешавад, хунук мешавад худаш, ҳамун сопротивлениеяш кати, ҳамун қонуни физика кати суст шуда меғелад. Принципи действия. Продольно скользящий затвор мегӯяд. Ин ҳамун затворе ки ҳамун лағжида қафо ба мерад, пеш ба мерад, қафо ба рафтагинда патрони холе меғуронад. Баъд аз вай гашта бо пеш бурдагинда дуюм патрона ствольни коробка ба ҷогир мекунад. Ҳамин хел принцип ки кор мекунад, ина номаша продольно скользящий затвор мегӯяд. Скользящий ин лағжонак меғеҷида мерад. Продольник фтига, продол ҳамун дурни ствольни коробка кати рафта мебиёд. Худаш ҳамунҷа дурнишанда зиҳошай, затвор мефурмаги ҷоҳошай, ҳамун кати специални рафта мебиёд, ҳаракат мекунад. Ана инҷанда қисмҳои ҳамин винтовки ТОЗ, Тульский оружейный завод, ҳаштума ман ба инҷа шумо нишон мекиям. Малокалиберная винтовка ТОЗ-8. Ана инҷанда якум ствол мана инҷанда ствола нишондодагӣ якум. Қисмаш дуюм намушник мегӯяд. Ман инҷанда мо ки мушка гуфта дад кардаам, мо мушка мегӯем. Дуюм ин мушка намушник мегӯем. Сеюм ман инҷанда прицела, инҷа мо мишем мегирем, мушка ба нигоҳ кара, тиёрӣ кара меандозем. Ина бо мо ин дарс ба винтовки пневматикати бо практика бо машқ мекунем. Ан инҷанда сеюм прицельная планка мегӯяд, ёки прицел. Чорум ствольная коробка. Ана инҷа 4 ствольни коробка. Инҷанда затвор ҷогир шудагӣ ва инҷанда магазин дунаш патрон медарад. Ин 4. Панҷум калпачок, ин қафои затворранги ҳамин хел ҷои маҳкам шудагиш, ина калпачок мегӯяд. Шиштум худаш затвор мана. Инҷанда затвор ҳай, аз ман бо шумо видеош нишон медиҳам затвор чӣ хел будагиша. Ҳафтум рукоятка. Инҷанда ин тагаш рукоятка затвора мегӯем, ҷои затвор мефурмдагӣ. Ҳаштум ложа. Ман инҷанда қундоқ гуфта мемонем, мо приклад ҳай ина кифта мегирем барои мувозината вақти андохташудагинда мусаххарнет кардан ба приклад дода шудагӣ. Анин ложа мегӯяд, анин ёнаш ҷои манин васеъгиш амин ложа ҳисобида мешавад. Нӯҳум худаш приклад мана кифтамо ба такя мекунандагӣ ҷоҳамо ин приклад. Даҳум шейка ложа мегӯяд, мани гардани анамин ложа. Приклада давомаш шейка ложа мегӯяд. Инҷа мо чӣ мекунем? Ин ҷои пистолетни рукоятка хизматиша мекунад, мо ҳаминҷа меқапем. Сони ангушти нишонаҳо мо инҷа меравад ва спусковой крючок ба ёки забони худамохти мо мегӯем крок мегӯем, ҳаминҷа ба дастамо мерад. 11 анҷанда цевё нишон дода шудагӣ, цевё ложи. Цевё мо ҳаминҷа дасти чап кати меқапем. Агар тарафи рост кати андозӣ мегар, дасти чап кати аз цевё меқапем. Аз ствол намеқапем, барои он ки андохтагинда ствол гарм мешавад, дастамои месӯзонад. Барои ин мо аз цевё меқапем дасти чап кати. Агар чапаҳо бошад, агар чапаҳо дасти чапаш кати пистолетни рукоятка курок меқапад, дасти рост кати аз цевё меқапад. 12 верхняя антапка мегӯяд. Ана 12 верхняя антапка, инҷа ҳалқа ҳай. 13 бол нижняя антапка мана дутта. Ин ҳалқа ба мо чӣ мегузаронем? Инҷа ремень мегузаронем барои яроқа милтиқа текаран кифта монда гашта. 14 спусковая скоба мегӯяд. Анин ҳалқа, анин спусковой крючока защита мекунад. Барои ҳар хел чизо расидан ёки андохта нарафтанаш ба муҳофизат мекунад. Ин спусковая скоба мегӯяд. 15 спусковой крючок мана. Вақте ки затвора қафо мекишем, пеш мемонем, патрон ҷогир мешавад, спусковой крючок барои андохтан чӣ мешавад? Тайёр мешавад. Ҳамина ёки курок мегӯем мо. Ҳамин хел ҳамин буд хонандагони азиз дар бораи ҳамин милтиқе ки ТОЗ-8 мегӯем.
من شما با وقتی دیگه از معلومات نشان میدم. اینجا درباره قسمهاش اینجا در само учебно-тренировочная карта номер 2 по огневой подготовке. Материальная часть малокалиберной винтовки ТОЗ-8, Тульский оружейный завод. Ана яккамича бо қисма бо ҷудо карда додги шумо ба ствол, дуюмаш мушка с намушником, мана мушка, сеюм прицел, прицельная планка мегӯем, ман инҷанда чорем ствольная коробка. Ствольная коробка сотона сӯрохша. Анин ствольная коробка ақафо манин затвором дамедарод. Ин тараф мземеша гилзае ки патрони холӣ шудагӣ бола ба меғуронад. Қафонги калпачокаш ман инҷа шумо бо наскар нишон додагӣ. Анин затвор с рукояткаи затвора мегӯяд. Анин затвор худаш ман ин дастқапакаш кидӣ. Ин дастқапакаш қафо мекишем пешба бо телекамо патрони нава заряжат мекунем. Инҷа бо ҳамон ложа, приклад худаш, шейка ложи, дигар тараф нишон додагӣ цевиҳо мана, цевиҳо худаш, антапкаҳо мана, ҳалқаҳо, анасони мана спусковой механизм. инҷа ба дарбораи малокалиберни винтовка бо камтар маълумот додагӣ ман кадомро шумо биям гуфтам. Ин 5,6 мм малокалиберни винтовка ТОЗ-8. Малокалиберное оружие принято подразделять на спортивно-массовые, предназначенные для учебных целей и массового спорта. Ин барои чи ярохонида шудани ҳамихел бозиҳои спортӣ ё ки барои хондан, барои мактаббачаҳо ё ки училишаҳо ё ки барои аскарона якбор бо аскароне ки милтиқ андохта наметавонанд ва оҳои ёд додан мақсади спорт катӣ сохта шудагӣ. Ин 1992 сол аз тарафи ки Дмитрий Михайлович Кочетов гуфтагӣ ҳамун Тульский оружейный завод анда кор мекард худаш ҳамунҷо ба зештагӣ истеҳсол карда шудагӣ. То солҳои ҷанги бузурги ватанӣ тамоми ҳамин хел мусобиқаҳо дигар хел бо мероприятиҳо мешад ку барои чӣ? Барои стрелба. Ҳамаша ҳамин ТОЗ-8 катӣ амал ба меовардӣ ва дигар милтиқҳо истифода намешудагӣ. На её базе Кочетовым была создана магазинная винтовка ТОЗ-9. Бази ҳамин ТОЗ-8 сони винтовкаи ТОЗ-9 сохта шудагӣ ва я особый магазинашай. В настоящее время выпускаются спортивные винтовки ТОЗ-12, ТОЗ-8М. Спортивно-массовая винтовка ТОЗ-8 нашла широкое применение для учебных целей. Ҳозира вақтба ҳамин винтовкаҳои спортивни ТОЗ-12, ТОЗ-8М модернизированӣ мегӯяд бромдагӣ ТОЗ-8 мобайни ҳамин хел чӣ ба ҳамин хел шавқмандон ба балиличкон ба ҷудо як аудиторияи калон ёфтабааст. Авторитеташ калон ҷудо хеле бисёр ин выпускат шудагӣ одамон истифода мебаранд. даже ҳамин қирғизистони худомон ям ин чиз бисёр. Она предназначена для начального обучения стрелков-спортсменов. Барои тирандозони спортие ки ҳамин хел спортсменҳо ҳаянд стрелба ба ҳамоҳоя аввал ҳамин ТОЗ-8 ки ёд медодиянд. Малокалиберная винтовка ТОЗ-12 является улучшенным спортивным образцом винтовки ТОЗ-8. Винтовкаи калибраш хурди маркаи 12 аз ҳама беҳтар гардонишудаи маркаи ТОЗ-8. ТОЗ-8 чӣ кардаги инҳо? Беҳтар гардонидагӣ ТОЗ-12 ном гирифтагӣ. инҷо бо характеристикаош нависта шудагӣ. ман шуморо бо гуфтам ҳозир ина характеристикаоша. Анинҷанда схемаи патронаша нишон додагӣ. Патрон для стрельбы из малокалиберной винтовки ТОЗ-8 и ТОЗ-12. Инҷанда малокалиберный патрон нишон додагӣ. Ана якум на сарашанги пуля худаш, дуюм гилза, сеюм закраина гилз мегӯяд. қафои гилза мана инҷанда 4 гилза, чорем ведущие пояски инҷанда, панҷум пороховой заряд, пороха шайдонашанда, шештум ударный состав. Инҷанда капсула, зажигательный капсула мегӯем шумо пистон гуфта мемонтон. Ҳаминҷа дода шудагӣ
ҳафтум сферическое углубление мегӯяд. Анин болошанда ҳамин хел қисмо иборат ман ин поинашанда мишенҳои нишон дода шуда ки шумо ба мана прицел ба хато мекарги ҷиба ошибкаҳои моҳӣ нишон додӣ. Якум мебинтон мелкая мушка агар прицелни планкаҳомо поинанда бошаду мушкаҳомо болотаранда бошад агар чӣ мешавад поинтаранда бошад агар ани хел мо мишаем точно зада наметавонем. Агар мо дуюма бинтон крупная мушка бошад агар боло мебаровад. Масалан мушкая боло бардориму прицелни планкаҳомо тарафи пой мебаровад. Третье, мушка придержана влево мегӯяд. Тарафи чапа бисёртар бурафта монад ёки дастатон ларзадам ин чапа мезанад. Мушка придержана вправо мегӯяд. Тарафи рост буравада ҳамин хел мо мишаем гирифта наметавонем. Панҷум правильное положение мушки гуфтагӣ мушкаҳомо прицельная планка и мушка ҳамун мо байнаш як хел боло ба поин ба не ён ба ин тараф чап рост ба набаровад агар мо ҳамин мишаем ба точно зада метавонем. Хонандагони азиз, ана имрӯз мо шумо ки ҳамин хел маълумот дар бораи винтовки тоз 8 гирифтем. Ман шумо бози бо дар бораи ҳамин разборка сборкашам нишон диҳам. Чӣ хел кара ҳамина разборка сборка мекунад. Итак, снимаем с предохранителя и вынимаем затвор. Разбираем сам затвор. Для начала надо спустить курок, потому что сейчас он взведен в этом затворе. Хонандагони азиз, ин ҳамон затвори тоз 8 ман ози снимат кара гирифт бо ҳамин затвора худаша затворни рама рукояткаҳоша ҳамаша возвратни механизм инҷа ударни механизмоша ҳамои ҳамаша чо мекунад. Спусковой крючок вай ба мондаги поин ба ҳамои ҳамаша шо нишон медиҳад. Переворачиваем затвор вот так, удерживая с двух сторон, нажимаем рукояткой на что-нибудь твердое. Все. Курок спущен. Дальше поворачиваем против часовой стрелки колпачок и снимаем его. Дальше вынимаем ударник и снимаем с него курок. Для этого удаляем втулку и, собственно говоря, снимаем сам курок. Дальше снимаем рукоятку. С затвора снимаем компенсатор. Для того, чтобы обслужить и почистить затвор, этого более чем достаточно. Если кому-то нужно снять выбрасыватели, два штифта, либо можно снять пружину, выбив штифт. У кого есть сильная необходимость так сделать, тот, я думаю, это делать умеет. Если это делать не умеет, то лучше обратиться в оружейную мастерскую. Собираем обратно. Ставим компенсатор на затвор. Ставим на место курок. Закрываем его втулкой. Ставим рукоятку. И вставляем ударник. Внутри колпачка есть небольшой штифт. Этот штифт должен войти вот сюда. Соответственно, мы надеваем колпачок, упираем его, утапливаем и поворачиваем по часовой стрелке. Все, затвор собран. Чтобы вставить его в винтовку, его лучше всего взвести. Лучше всего взвести курок. Делается это вот так. Теперь затвор можно поставить на место. хонандагони азиз, ҳамин милтиқи тоз 8 ман шумоҳо ба характеристикаша фаҳмондам, дигар қисмҳоша фаҳмондам, қисмҳои эҳтиётиша, асосиша, ҳамина разборка сборкаша шумоҳо ба гуфтам ман. Ана ҳамин фикр мо имрӯза дарсомая
дар бораи милтиқ тамом кардем. шумоҳо ба ман вазифаи бо мефирсонам. аз рӯи ҳамон вазифа шумоҳо чӣ мекунтон? бо хона ба тайёр шуда ва мебиёитон шумоҳо ба тоз восем винтовкасын иштои принсипин қисқача ҷазб келӯ. ҳамин дарса хонда дида биромада, ман бо шумоҳо материал мепартом дида. агар хоҳитон, агар ютубанда бо ҳамин дарсҳо шай ҳамон дида ҳамин винтовкая чӣ хел кор мекунад, дар бораи ҳамон нависта омада дарс ба ман ба гуфтатитон шуда мегирад. характеристикаша гӯйтонам мешавад, калибраш дигар қисмҳоша инҷа ҷудо карда мо шумо вақти хондем ҳозир дар бораи ҳамаш омада мо шумоҳо маълумотитон шуда мегирад. тарзи андохтанаш инҷа дар бораи патрон ман шумоҳо ба маълумот додам. дар бораи қисмҳои ҳамин таърихаш бо камтар гуфта гузаштам. дар бораи ҳамин маълумотитон шуда мегирад. саломат бошедон.